ҳукумати тоҷикистон қарор кард сатҳи таваллудро кам кунад. ҳамарӯза дар тоҷикистон ҳазорҳо нафар аз паразитҳо мемиранд ва вируси спид дар бананд. ин чанд намуна аз хабарҳои ҳайратовари нашршуда дар як соли ахир аст ки зери заррабини далелсанҷҳо қарор гирифтааст. иззатманд саломиён муаллифи китоби далелсанҷӣ чун раванди нав дар журналистикаи таҳқиқотӣ аст. ӯ далелсанҷиро ба рӯзноманигорон ва блогерҳо меомӯзад. мегӯяд фактсанҷӣ дар тоҷикистон ки танҳо атрофи матлабҳои расонаҳо маҳдуд мешавад аз далелсанҷӣ дар аврупо ки бештар масоили сиёсиро таҳқиқ мекунад тафовут дорад. вақте ки масалан дар аврупо ҳар як сиёсатмадор ҳар як вазир табист ки ҳар рӯз чизе мегӯяд ва уна фактчек мекунед ва шумо кай дидед ки масалан вазирҳои мо ва ё ҳар рӯз масалан як изҳороти нав медиҳанд ё чизе медиҳанд. аз ҳамин сабаб маҳдуд аст. ба таъкиди ӯ фактсанҷии классикӣ аслан дар асоси сарчашма шахсони расмӣ ва суханҳои оммавӣ фаро гирифта мешавад ки ин чиз тақрибан дар тоҷикистон вуҷуд надорад. аз ин рӯ танҳо далелсанҷии васоити ахбори омма маъмул аст. аввалин корҳо дар қолаби далелсанҷӣ дар тоҷикистон 1,5 соли пеш анҷом дода шуд. тобистони соли гузашта ба тоҷикистон ду далелсанҷии машҳури ҷаҳон Александр Гороховский аз Украина ва Павел Банников аз Қазоқистон омада буданд. ин барнома тамоман нодир буд, зеро мо танҳо дар он ҷо фаҳмидем ки далелсанҷӣ чист ва таҳлили маълумот чӣ гуна амалӣ мешавад. давоми як сол 45 рӯзноманигорони ватанӣ омӯзонида шуданд ва мо сомонаи худро фаъол кардем. бархеи дигар аз рӯи кор омадани ин падида дар журналистикаи тоҷик интиқод мекунанд ва мегӯянд фактсанҷӣ моли журналистикаи шӯравӣ ҳам ҳаст. оное ки дар замони шӯравӣ алалхусус дар матбуоти чопӣ кор карданд медонанд ки мафҳуми тафтиши дубораи далел ё ки проверка фактов мегуфтанд ин аз давраи шӯравӣ буд. бархе ба ҳадде рушд накардани ин падида дар тоҷикистонро ба ҷомеаи пӯшида дар кишвар рабт медиҳанд ки моҳҳо ҳеҷ изҳороти мақомдори расонаӣ намешавад. масалан дар Украина ва давлатҳои Аврупо ва Амрико бештар баёнияҳои масъулаҳои давлатиро месанҷанд. фактсанҷҳо мегӯянд ҳадафи фактчек ошкор кардани гуноҳу ҷурми касе нест, балки далели расман эълоншударо месанҷад ва мегӯяд ки дуруст аст ё дуруст нест.